бисёриён ошуд монети Трамп пурсидистанд, ки чӣ мешава мо харидагем, чӣ мешава монета, чӣ харида мешава ситуатсияш. Дар ин момент нархш поён рафта сай. Бародаро, нарх мехизад. Скоро нархи монетаи Трамп аз 100 боло мешавад. Агар ягон новост шава, ман чӣ гуфтаниям? Ман якмишки монета намехарам, нахаридам, барои ки ҳалол нестай проекти монетаи Трамп, барои ки мемкоинай. Ягон основной, ягон фундаментал надора, монета ҳалол нестай. Шумо дам совет наметиям. Но одамое ки харидаган, яча бидонем, ки дар ин момент именно хиди Трамп подтверждение нестай, ки то, что монети ҳаваяй. Ҳама мегаҳо хай иши ушуд новостиёда, ки монетаи Трампай, но то, что хидиш Трамп гуфтагӣ нестай. Ягон ҷуда. Агар ягон касо бидоне, метавонед дар комментарий бинависен, ки ҳо ахир чаим со подтверждениёша боша бинависен. Но пока что ман надидам дар ягон ҷо. Димаш ки монета 80% дар дасти як одамай. Я одамое ки криптара мефаҳманд, медонанд, ки чихе опасности монета ганда зиёдтай. Но аз рӯи анализҳо ман мегумтон, ки ба наздикии 100 боло мешава монетаи баъди вибр Трамп монето харидагии компанияш суми гарени калонда 5-6 та монетан, монетои гарени бақуввати фундаменталанд. Ман монеторо дар телеграм канал мемонам, обязательно бидроен хабар бигирен, монетои бақувватан иксои зур метиҳанд.